дуруди бепоён шунавандаҳои азиз, имрӯз ман дар бораи гирифтани шаҳрвандӣ ва қонунҳои наве ки қабул шуд баромад мекунам. дӯстони муҳтарам, шунавандаҳои азиз, нафароне ки зиёд савол оинди ин мавзӯъ ба ман медиҳед, дар Одноклассник ё Фейсбук ё дигар сайтҳоям менависед, саволҳо медиҳед, барои ман қулайтар аст ки дар ҳамин канали ютубам баромад кунам. Барои ман ин қулайтар аст. хуб мешуд дар ин канали ман подписатсия кунед, обуна шавед, лайк монед ва саволҳо дар таги ҳамун комментарияҳо нависед. Ба саволҳо ҳатман ҷавоб мегиред. барои ман қулайтар аст баромад кардан аз навистан. аз ин рӯ, дӯстони муҳтарам, қонуне ки таҳти рақами 134 аз тарафи президенти Русия Владимир Владимирович Путин 24 апрел ба имзо расид. ин қонунро 17 апрел дар Госдума қабул карданд. ин қонун тағйиру иловатҳои нав, сабукиҳои зиёд барои нафароне ки мехоҳанд шаҳрванди Русия шаванд, ё худи онҳо ё фарзандони онҳо, барои онҳо сабукии зиёде овард ва ба ин қонун тағйиру иловаҳо дароварда шуд ва баъди 90 рӯз ин қонун ба қувваи қонунӣ медарояд, яъне охирҳои моҳи июл. оиди ин қонун ҳаминро матраҳ мекунам ки аввал дар қонуни дар бораи гирифтани шаҳрвандии Русия дар моддаи 13 банди Г қисми 1 гуфта шуда буд ки нафароне ки агар мехоҳанд шаҳрванди Русия шаванд, бояд ҳатман онҳо уведомление биёранд, яъне уведомление ба рӯси зиёдтар суханҳоямро қайд мекунам, чунки баъзеҳоро ба забони тоҷикӣ аслӣ асосӣ ҳозира гап мезанам, онҳо дарк намекунанд ва савол бо медиҳанд ки нафаҳмидем. хуб мешуд ки баъзе суханҳоро ба забони русӣ гӯям, барои онҳо фаҳмотар мешавад. уведомление меоварданд ки аз собиқ ҳамун давлате ки зиндагӣ мекарданд, аз вай отказ гирифтанд. баъд ҳамун уведомлениро фивмиз қабул карда ба онҳо шаҳрвандӣ медод. мана дар ин қонуни наве ки 24 апрел ба имзо расид, ҳамин отказ кардан аз давлати ҳамун пешинааш, ин айни ҳол хориҷ шуд, яъне ки баъди гирифтани шаҳрвандии Русия баъд метавонад ки отказ кунад. яъне дар ин хориҷ шуд ва дигар талаб карда намешавад оиди ин ҳуҷҷат. дар қонун ғайри ин дар моддаи 14 нафароне ки дар собиқ СССР шӯравӣ таваллуд шуданд, яъне ё ки дар ҳамун давлатҳои собиқ шӯравӣ, яъне Узбекистон, Тоҷикистон, Молдавия, дигару дигар истиқомат доранд, таваллуд шуданд, онҳо низ ҳуқуқ доранд ки ариза диҳанд барои гирифтани шаҳрвандии Русия. аввал муҳлати ин 5 сол буд. нафароне ки бояд муддати 5 сол, на кам аз 5 сол дар Русия зиндагӣ мекарданд ва онҳо метавонистанд ки шаҳрвандии Русияро гиранд. айни ҳол ин муҳлат кӯтоҳ шуд, аз байн рафт, яъне 5 сол талаб карда намешавад ва ғайри ин зиндагии доимӣ мекарданд. ҳозир ин хориҷ шуд ва фарқ надорад ки чанд муддати чанд вақт дар Русия зиндагӣ карда бошад ва метавонад ки заявление ариза супорад. аввал маълумот дар бораи источник доход мегуфтем, яъне ки даромади ҳамун зиндагӣ. нафароне буданд ки кор мекарданд ва даромад доштанд ва маълумотнома ба ФМС мебурданд муддати 1 сол ки ақаллан ӯ даромад дорад ва зиндагӣ дорад. агар кор намекарданд, дар банк бояд пул медоштанд 180 то 200 ҳазор ки маълумотнома аз банк мебурданд ба ФМС, ба аризаҳои онҳоро барои гирифтани шаҳрвандӣ қабул мекарданд. айни ҳол ин аз байн рафт. касе талаб намекунад источник доходов, яъне даромади шуморо ки шумо кор мекунед ё кор намекунед, ё даромад доред ё не, ин пурра аз байн рафт. ё нафароне ки таҳсил мекарданд, мактабҳои олии Русия хатм карданд, диплом доранд, мутахассисанд, профессоранд, академиканд, олиманд,
яъне онҳо агар айни ҳол баъзе аз онҳо агар муддати 1 сол ҳам агар дар Русия кор карда истода бошад, ҳуқуқ дорад ки баъди 90 рӯз ин қонун ба қувваи қонунӣ медарояд ва ҳуқуқ дорад ки ариза барои гирифтани шаҳрвандӣ супорад ва он кас шаҳрвандии Русияро ҳатман мегирад. ғайри ин нафароне ки ақди никоҳи қонунӣ доранд, масалан зан бо шавҳар, шавҳар бо зан, яке аз онҳо шаҳрванди Русия аст, ё зан ё шавҳар. Масалан гирем онҳо дар Русия айни ҳол зиндагӣ доранд. Аввал буд ки аз рӯи ҳамун ақди никоҳ РВП мегирифтанд. Айни ҳол зиёд инсонҳо дар асоси РВП зиндагонӣ доранд. Муддати 3 сол аст ин РВП ва зиёди онҳо вид на жительство доранд. Муддати 5 сол аст ин. ва аввал чунин буд ки РВП мегирифтанд ва баъди чанд муддат вид на жительство мегирифтанд ва баъдан ба гражданство месупурданд. айни ҳол ин хориҷ шуд ва метавонанд нафароне ки масалан вид на жительство доранд, онҳо метавонанд баъди 90 рӯз ҳамин қонун ки ба қувваи қонунӣ медарояд, ба ҷои зист, ба фемеси ҷои зист ариза оиди гирифтани шаҳрвандӣ супоранд. аз онҳо на источник доход яъне даромад талаб мекунанд, на муҳлати истодану будубоши онҳоро талаб мекунанд. аз ин рӯ онҳо метавонанд ки баъди 90 рӯз аризаи барои гирифтани шаҳрвандӣ супоранд дар фемеси ҷои зисташон. ва фарзандоне ки агар аз 18 сола боланд, онҳо метавонанд ки дар Русия омада шаҳрвандиро қабул кунанд. Масалан падар ё модари онҳо шаҳрванд аст. аввал чунин буд ки ба воситаи консулгарӣ метавонистанд ки шаҳрвандии Русияро аз рӯи падар ё модар қабул кунанд. айни ҳол ин қонун инро талаб дорад. қонун ин аст ки нафароне ки аз 18 сола боло, яъне ба балоғат расиданд, онҳо омада дар Русия бояд шаҳрвандии Русияро аз рӯи падар ё модар қабул кунанд. ва нафароне ки ба балоғат нарасиданд, онҳо айни ҳол гуфта шудааст ки дар ҳамон ватане ки зиндагӣ доранд, ҳуқуқ доранд ба консулгарӣ муроҷиат кунанд ва шаҳрвандии Русияро қабул кунанд. ва нафароне ки дар моддаи 33 қисми 1, яъне носитель русского языка, нафароне ки медонанд забони русиё ва онҳо мехостанд мехоҳанд шаҳрванди Русия шаванд, онҳо низ аз онҳо источник даромади пулӣ, даромади масалан маълумотномаи ҷои кор аз онҳо талаб карда гирифта намешавад. аввал ин буд, ҳатман талаб мекарданд ки онҳо даромадашонро нишон диҳанд. онҳо низ метавонанд бе ҳамон маълумотномаи даромад, бе источник доход ва метавонанд бе муҳлат, яъне аввал муҳлати онҳо зиёдтар бояд мешуд, дар Русия зиндагӣ мекарданд, аммо ҳозир бе муҳлат, яъне ки ягон муҳлат талаб карда намешавад. онҳо ҳуқуқ доранд ки ариза барои гирифтани шаҳрвандӣ супоранд ва шаҳрванди Русия шаванд. ин буд ҳозира баромади ман дар бораи ҳамин қонуни нав ки 24 апрел 2020 ба имзо расид аз тарафи президенти Русия ва баъди 90 рӯз ба қувваи қонунӣ медарояд. баъди 90 рӯз метавонанд ҳамин нафарон аризаҳои худро ба ҳамон фемесҳои ҷои зист супоранд ва шаҳрвандии Русияро бигиранд. нафароне мехоҳед ҳама вақт қонунҳои навро аз баромади ман фаҳмед ва ба саволҳои шумо агар хоҳед ҷавоб диҳам, дар ютуб дар канали ман «Жизнь зиндагӣ» ном дорад. подписаться кунед, лайк монед ва ман чӣ қонуне ки нав мебарояд, ман онро ҳатман дар ютуб матраҳ мекунам. имконияте надорам ки нависам дар Одноклассник ё Фейсбук. барои ман қулайтар аст дар ҳамин ютуб баромад кунам ва метавонед гӯш кунед, навишта гиред ва истифода баред. ин як маслиҳатҳои ҳуқуқии ройгон ба шумо мешавад. саломат бошед.